салом дӯстони азиз, фикр мекунам аллакай пай бурдед ки имрӯз дар ин навор яъне барои шумо кадом намуди торт ё ин ки шириниро омода мекунам. Бале дар ҳақиқат имрӯз мехоҳам як намуд торти бениҳоят зебо ва бо маззае ки таъми лимонро дорад манзури шумо карда бошам. чӣ тавре дидед 4 дона тухмро бо 1 стакан шакар, камтарак намак дар аввал хуб лад мезанем. баъдан 50 мл равғани растанӣ, 50 мл дигар шир ва як пачка разрихли тил, 300 грамм орд, як лимони калонро дар аввал аз пӯстояш яъне бо тёрка гузаронда пӯстояшро мегирем, баъдан обашро ҷафида мегирем ва дар тестамон ҳамроҳ мекунем. Дӯстони азиз, ҳамаи маҳсулотҳоро хуб бо миксер лад мезанем. баъдан мегузорем дар ҳарорати 180 градус ба муддати 25-30 дақиқа. ана ҳамин гуна як бисквити бениҳоят бо маззаи лимонӣ яъне омода мешавад. ман бисквитро бо 4 қисм тақсим кардам. дӯстони азиз, барои ороишаш бошад аз шоколади обшуда истифода бурдам, кремаш бошад заварной крем ва варёни сукушонка ҳамроҳ карда будам ва боқимондаи кремро бошад. дӯстони азиз, бо ана ҳамин гуна рангҳои зебо, ҳар гунаи рангҳое ки шумо мехоҳед яъне истифода бубаред, ана ҳамин гуна рӯи тортро ороиш медиҳем. бигзор дар хонадони ҳамаи тоҷик рӯзои хурсандиву хушбахтӣ ҳукмрон бошад ва тамоми оила сарҷам бошад. шумо ҳам метавонед аз ана ҳамин гуна шириниҳо ва тортҳои зебо барои солгарди туятон яъне омода карда бошед. бо ишҷо бошед дӯстони азиз, наворҳои моро дастгирӣ намоед.